салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст папинои бесанги инами 3 метр 60 сомонӣ. Дигокне iyo дубайс киёшан духтаро айдата ранг дорем. Ҳамаша кишада нишон дадам метра нера машка чак омада ям аҷиб хушру ирам 60 сомон 3 метр духтаро. Ана ёрам бори нав омада оли санг задагашам навор мекунам бесангшам хушрукай 60 сомон. Нитигриям 60 сомон фиолетови дорем, сирхи рӯшанам дорем духтаро. Ина сирхиш да иҷа нигоҳ кунанда. Ина сирхиш бесангша таг мондагиай вам хотир навор када наметонам. Ана ёрам бори наван фасонатам папилашон қиматан духтаро 3 метр 60 сомонай. Бони бори навмон омада ина 60 сомони. Шон боксада кун. Ини глитов сомадай ирам хе бори навай 60 сомон зарди рӯшан тарай. Ина поёни чизе мебини 60 сомон зайхои сиёҳ дорем духтаро тамом 60 сомон. Инҷа гилмайдомон бо ҳастай. Ҳар рӯз навори бесанг намеген. Ман рости яхе видеом да успед некунам, яхешда намекунам. Яхешда видео накардам. Ҳоҷона мепрсиден, ина духтаро ҳоҷонаам дорам. 3 метриам 60 сомон 4 расветка дора. Эвои ғалтандамша. Номрам 60 сомон. Ирам 60 сомон духтаро. Хушра, ния барои одамои азобидор бисёр мепрсидам мадам. Сабзу кабуд дорем. Ниям 60 сомонӣ. Ина духтаро оранҷеви ҳам мепрсидем. Сети баъзе одам кирпични мега, баъзе одам оранҷеви мега, сабзи меган. Ина ё ҳастай. Баъд ния ёр нигоҳ кунем. Диден? 3 расветка дорем. 3 метр 60 сомон духтаро. Ния сирхакам ҳастай нигоҳ кунем. Духтарако нигоҳ кунем видео чим чӣ шуд. Ай и чанд ранг буде? Ман рангоша надидам, так ба так будиян. Ина диден? Сеттай ранг. Ай иглиш дигар будай. Иш барги ток доштай. Короче хеле ина бо ранги дигар ина иш. Сабз. Табор бестам нишон тени. Ай цветай. Ини сета иё ҳая ҷояхан. 60 сомонӣ.